салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодааст. Бародаро, имрӯз мо гап мезанем дар бораи оне ки ютуб бисёри моро савол додастанд ки барои чӣ ютуб удалит кардистай бисёри видеора. Ва дар инҷа яъне ки мо савол додем ба коргарои ютуб. Сабаб дар он аст ки бисёриҳо масалан ҳозир дани момент ютуб правилаи нави ютуб ҳамияе ки агар видеои шумо ягон чизи тарсовар бошад ё ин ки азоб ягон ҳайвоно боша, масалан ягон сагҷанг, хурӯзҷанг и так дале ҳамхеле чизое боша ки азоб додан ба ягон чиз. Дар ин ҳолат агар шумо возраста падкулчат накунед бародаро ва видеои шуморо ютуб автоматӣ метавонад ки удалит кунад, ба хотире ки уже ин чиз маънай ба детский, яъне ки то 18 солара мумкин нест тамошош. Ба ҳамин хотир бародаро бояд пешай видеое ки ҳамин хел темаҳо дорен, ҳамин хел видеои ужастии кино, ҷанг, ҳамин чизҳои хоҳиш мекунам возраста падкулчат кунед, яъне ки гирем кунед возраста сами главни, ба хотире ки и важни шидагиҳои ҳози ютуб ҳамин қа положение кофтеса ки младши проблема мекунӣ ва метавонад видеота и так каналта удалит кунад бародаро. Так что хоҳиш мекунам ҳамин правилора риоя кунен, ба хотире ки ҳам барои ҳар яктаи шуморо хуба, ҳам ба хотири ютуба, яъне ки шумо метавонед ки дар ҳолати ҳамин хел ошибко канали шумо вақте ки жалоб сагроб монетизатсияи шумо корда надоре, яъне ки айназар намегзаронанд монетизатсиятона. Ба ҳамин хотир бародаро хоҳиш мекунам, ҳамин са ман чанд бор гуфтам дар комментариҳо, чанд кас савол дод, ман навистам и так дале бо хоҳиш кардам ки акаҷон як видео пуррака барои ана ҳамин. Яъне ки бародаро агар видеои шумо боша киноҳои американский ҷанг ва шумо мемонед шуморо ягон чи якм ютуб авторские роҳӣ намекунад, баъдан вақте ки як рӯз ва ё ки ду рӯз мегзара ай байн ютуб вақте ки видеои шуморо проверка мекунад мебинад ки ҳолатҳое ҳастанд ки мумкин нест дар уҷа то 18 солара тамошо кардан. На самом деле у видеои шумо ягон чизи чӣ хел фаҳмонамтон, короче чизе неста ки у қадар жёстки боша, яъне ки тарсовар боша, ё ин ки у қадар азоб додан ба ягон ҳайвоно ки ҳамин хел мавзӯъ боша. Лекин ютуб ҳамин чизҳоро ба назар гирифта ба ҳамин хотир видеои шуморо удалит мекунад ва просто так вақте ки удалит карда шид уже як минус, яъне ки канали шумо как гуфта якта ошибка кардагие. Ва бо бисёриҳо савол додан ки ака мо чӣ хел видеоҳои дигарора без авторский прав кунем. Бародаро, ира ма ҳозир дар видео гуфта наметавонам, ба хотири чӣ? Барои ки и як видео як мавзӯи бениҳоят калон мешава, ба хотире ки ма бояд за каждый масалан нишон додани шумо чӣ хеле ки шумо бояд бинен, тамошо кунен, яъне ки фаҳмем ки чӣ хел видеои дигарора без авторский прав мекунӣ. Каждый ҳар як чизе ки ман нишон метам бояд ман подробно дар бораи ҳамон чизҳо ба шуморо гап занам, ба хотире ки чизи дигарора авторский кардани хитон бениҳоят мушкил шидагия. Ва боз ҳастаи ҳолатҳое ки баъзиҳо мегӯянд то 30 секунда, ака ман ҳам ҳамин гапа гуфтагиам, то 30 секунда масалан видеое ки аз дигаро истифода мебаред авторский прав намехапанд. Не ки ҳолате мешава ки як чанд секунд ки байда итото намонда, масалан бигем дар кӯчата ягон влог сёмка менӣ, дар бораи ягон чи гап мезанӣ, не ки ягон раҳгузар ягон музикаро мондагӣ дар телефонш, через музика ҳамон метавонад ки видеои шумо авторский прав бақапо бародар. яъне ки ура та истифода бурдагӣ нести, дигар кас истифода бурдагиаи ҳамин чиза, лекин ҳамин чиз метавонад ки шумода мушкилӣ биёрад барои каналтон бародаро. Так что илтимос хоҳиш мекунам вақте ки эфир мекунед ё ин ки дар ягон ҷо ягон барнома сабт мекунед, хоҳиш кунед ҳамин одамои бартон ки музикаҳои телефонша ё ки музикаҳое ки кино мераванд ҳамвора хоҳиш мекунед хомӯш кунанд бародаро. Ва бо дар инҷа чӣ мешавад, минусое ки шумо мегиред дар дигарро мегӯед ки дар дигар каналҳо навистагие ки музикаи без авторский прав ва ютуб скачат мекунанд. Ва дар инҷа чӣ минус дорад? У метавонад ки минусоша авторский прав кунад ва просто так видеои шумода жалобцароӣ кунад ва ин минуси кори шумо мешавад. Ба ҳамин хотир бародар аз ютуб нагиред. ма дата видео кардагием барои чӣ хел музикаро аз якҷо без авторский прав скачат кунед ва истифода баред бародаро. дар ҳар видеоро ман силкаша описаниеда мемонам, метавонед тамошо мекунед, аз якҷо метавонед видео без авторский прав ай кадом сайт ва ай телеграм канали мо, яъне ки телеграм мактаби блогерӣ аста ки видео эфект храмаке ҳамаи чӣ мешава. Ва бародаро, ба хотири чӣ ҳозир мо дани момент видеоро тезтар партофтесем, чӣ хеле ки ман абишат кардам, бояд то соли навира
каждые 3 روز بعد видеоҳои нав шавад дар канал. Ва ҳамин хотир бародаро ма пасаратса мекунем агар дастгирӣ кунен иншоаллоҳ ки тезтар мебарем видеоро. Ва камтари дигар мондааст бародаро. Дастгирӣ кунен 230 подписчикига ҳам намерасад ба 1000 шидан. бовар дорам ки шумо бародаро дастгирӣ мекунем ва то соли нава ҳамера мегзаронем. 1000 минимум 1000 подписчик кунен ва далнешни бо чӣ хел падават кардан ва чӣ хел падават мекунӣ агиҷо мераи картае ки бояд шумо бизанен чӣ хел кунен. ма абишад мекунем ки ҳамин шумо дастгирӣ карден ҳамин кора карден чӣ хел монетизатсия падават мекунӣ мере поштара агиҷо роид мекунен мегирӣ миёед дагиҷо сахранӣ мекунӣ дагиҷо номери картата мезанӣ сума як моҳиликта мера чӣ хел мегирӣ. ма ҳам ҳамира абишад мекунем бародаро барои шуморо ки падромна мефаҳмонам. ва ма аслан канал дорам дар бораи ое ки сум кор мекунам лекин ма дар ҳолат запис кардагӣ набудам. ба ҳамун хотир ҳозир мара бисёр савол додеса нашоти ҳамин мавзӯъ ва ма пасаратса мекунам бародаро ки ҳамин камбудӣ ҳамин чизое ки шумо мехоҳен ва ма ҳаллаш кунам бародаро. чизеша ки бо нафаҳмиден ҳатман менависед дар комментария ва хоҳиш мекунам бародаро. нафаре ки баъзе видеое ки шумо мепурсен ки ҳамин хел видео да мавзӯъ кунед илтимос хоҳиш бидорен аввал плейлисти канала нигоҳ кунед. ма ҳар як барномаам дар нагума мегапа бинен. ма нашоти ҳама мавзӯе ки шумо бисёр пурсидесен дар комментария ма видео кардагӣ ҳастам бародаро. бидорен аввал ҳамн видеоро тамошо кунед ва плейлисти канал аввал хабар бигиред ки чизе ки важни барои шуморо нестак баъдак нависен дар комментария. ва мегзарем ба мавзӯи асосӣ. яъне ки бародаро ма чӣ хеле ки фаҳмондам дар аввал минус кардани камбудиҳои каналтон ва удалит кардани ҳамин чизо. ва агар ки кадомет натонен яъне ки нафаҳмед кадомет ки чӣ хел чӣ мекунӣ хомӯш карда ё ки возраст мебинӣ мумкин зиёди ҳамин ту пашти ҳамат бифаҳмед ки чӣ хел возраст мебинӣ вақте ки дабоид мекунӣ через творческий студия мемонӣ. ва агар натонен ҳамин чиза монда нависед дар комментария ва мо ҳатман кӯшиш мекунем ки бо дар ин видео 3 рӯз баъд иншоаллоҳ ки видео мешавад дар ин мавзӯъ бародар. так что подписаться кунен дар канал колокольчика зер кунен ва видеоро поделиться кунен дастгирӣ кунен. хоҳиш мекунем че майое ки ба дигар аккаунтҳои простой яъне ки обычный аккаунтон медонем подписаться мекунен хубтарш накунен. дар кор нест ҳамин чиз пускай ҳамин чанд қайси ҳамин хел бесанед ки илтимос хоҳиштон мекунем бародаро ба хотире ки вақте ки шумо дастгирӣ мекунем ма дар дастгирии шумо дар коре аккаунти простой қатъи подписаться накунем бародаро. ва бидоред дар инстаграми ма подписаться кунед. скоро як конкурс мекунам ки бесплатно 6та бояд яъне ки иштирокчии бозӣ куна дар он бозӣ ва 6та приз мондагӣ бародаро. шумо ҳичи намекунед просто медонед дар инстаграми ма подписаться мекунед. силкаша ма дар комментария медонед подписаться мекунед ва ма 6та ғолиба интихоб мекунам ва ҳар як одама як миссия дода мешавад. яъне ки нашоти ягон мавзӯъ мегемеш видео кӯтоҳак мекунад ва ба мо равон мекунад ва одамое ки тамошо мекунанд баҳо метан чизаша мо ба шумо туҳфотуна роҳӣ мекунем бародаро. так что тезтар бидорем ва кроме бо як челленҷи нав мешавад ки 24 часа подписчик чизе гуфт мо бояд ҳамон кора иҷро кунем. ба ҳамин хотир бародаро бидорен ма скоро мумкин ахири ҳамин ҳафта ва ё ки ҳафтаи дигар ма ҳамин челленҷа сар метавам ва кадоме ки чизе навист дар инстаграми ма абишад мекунам ки ма ҳамон хостҳои подписчикоро амалӣ мегардонам. так что дер намонем бидорен ҳатман подписаться кунед дар инстаграми мо. хай бародаро мавзӯи имрӯзаи мо ҳамин буд. агар ягон ҷош бо нофаҳмо боша ҳатман нависед дар комментария ва ё ки дурӯин дар инстаграми мо нависед. хай дар паноҳи аллоҳ бошед то барномаҳои дигар. хайр.